ва боз недавно як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон худаш регистратсияи худша ба қайд бигира. Як сабаби дигаш ин мебошад, барои кор кардани ту мумкин нест ва иҷозат нест. Ва дар ҳоле ки агар ягон кас имзо мондагӣ набоша, просто мегӯянд ки дар Тоҷикистон нестед. Тамом. нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва якта лайк монен, беҳад миннатдор мешем. бисёри нафарҳо оид як масъала савол пешниҳод кардесанд ва хостам ки информатсияи аниқ ва дақиқ дастрас кунам. мутаассифона наёфтам аз ҳеҷ куҷо. савол метиҳанд ки барои чӣ айни ҳол дар Федератсияи Россия дар баъзе шаҳрҳош регистратсия накардесанд муҳоҷирона ва ин чандин причинаҳоша ман ёфтам, вале информатсияи аниқ ва дақиқ гуфта шидагӣ нест дар ҳеҷ куҷо. як сабабаш ҳамин мебошад ки аз сабабе ки муҳоҷирони меҳнатӣ бисёр муноқишаҳо байни худшон карданд ва боз недавно як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон даст ба куштор зад. аз ҳамин сабаб ҳозир строги рейд кардесиянд ва мумкин ҳамирам боша сабабаш ки регистратсия накардесанд. ва дуюмин сабабаш ин мебошад ки чанд қапеш қонунгузории Федератсияи Россия як пешниҳод кардагӣ буд ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ дар моҳҳои наздик, дар солҳои наздик метавонад ки баъдан дар ҳоле ки вориди Федератсияи Россия мешавад, худаш регистратсияи худша ба қайд бигира. як сабаби дигаш ин мебошад. тамошобинони азиз, акнун комментарияҳоро мехонам, видеоро то охирша тамошо кунед. як чизи дигаро ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки ай конкурси ма имрӯз охирон рӯзи билетфурӯшия, ай пага дигар билет намефурӯшем ва дигар рекламарам намекунам. каседа ки намефурид ҳамин чиз, камтари дигар билет мондагия, як дастгирии дигар кунен. ин ҳами картаи Сбербанк да метавонед ки сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. но гуфта намона, ба аксия билет мефурӯшем. фақат имрӯз ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. чектона дар ин ҳами рақамҳо WhatsApp дар роӣ кунед қати номтон. рӯзи 10 соати 21:00 дар канали юристиҷей финал мешавад. Ашуров нависонда: салом алейкум ака, да 17-солагӣ Россия даромада бошӣ, мигратсиони карта да гости боша, граница нарафта мешава патент гирифта. Не, вақте ки мигратсиони картаи гости дорӣ, ӯ барои кор кардани ту мумкин нест ва иҷозат нест. обратно ай граница меброӣ ва боз дохил мешавӣ, мигратсиони картаи работа мегирӣ, баъд патента ҳуҷҷатота меспорӣ. МС Дима нависондай: мара як сол шид хизматма, мегзара ака, сари вақт омадан дар кор просто. бале бародари азиз, хуш ба ҳоли нафарое ки айни ҳол хизмати ватан модар кардесанд, ватана ҳифз кардесанд ва фаромӯш накунед ки ҳеҷ вақт ягон шаҳрванди бегона ватани моро омада ҳифз ва ҳимоят намекунад. ба ҳамин хотир мо ҷавоно бояд ки барои ҳифзи ватани худмон ҳамеша омода бошем. Асаҷон Ёқубов нависонда: салом ака, сози ман 18 сола, айни ҳол Русия қарор дорам. ба хонамон поиска равон мекунанд. агар ман ба Тоҷикистон наравам, чӣ мешавад? ҷавобта интизорум. пешаки раҳмат. дар ҳолате ки поиска равон мекунанд ва ягон хонагиҳои шумо имзо монанд, агар уҳдадоранд ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бишед ва дар ҳоле ки агар ягон кас имзо мондагӣ набоша, просто мегӯянд ки дар Тоҷикистон нестед. тамом, ягон проблемаи зиёдӣ нест. Ҳоҷиев нависонда: салом бародар Сорбон, пешаки миннатдории худро баён намуда аз шумо мепурсам ки ман омӯзгор ҳастам, 23 сола ҳастам, хизмат мебаранд ё ки не? аз сабабе ки дар баъзе аз деҳаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон норасоии омӯзгорон ба назар мерасад, агар берун аз шаҳри Душанбе дар назар дошта бошед, мумкин ҳастад ки набаранд, ба хизмат даъват накунанд. муҳаммад нависонда: салом акаи Сорбон, ман мехостам пурсам, барои чӣ дар Москва регистратсия накарда истоданд? бародари азиз, дар ин мавзӯъ дар аввали видео ҳамаша фаҳмондум ба шумо. Кулоб нависонда: салом алейкум бародари азизам, як додарам Россияда моҳи февралда омад, бирава дарсша давом та хизмат мебаранаш, экзаменоша ҳал карда буд, илтимос ҷавоб тен. агар ки ай донишгоҳ хориҷиш кардагӣ набошана, то ҳозира донишҷӯ боша, хизмат намебарам бародар. Соҳибов нависонда: бародар, ҳамин патента 1-2 рӯз пеш платит кунӣ, чӣ мешава? ҳеҷ чиз намешава. Не бародари азиз, ягон зарар надорад. Заза нависонда: салом ака, мо метавонем ки граница нарафта через трудовой договор фирма патент продлит кунем? ҷавобша интизорем. саломат бошӣ. бале, касое ки трудовой договор доранд бо фирмаҳо во бе граница гузаштан метавонанд ки
продлит кунам патентҳои худшона. Муҳаммадӣ нависонда: як бор ростгӯиро ёд бигир, то ту тамошокуниро бас накунӣ, ман ростгӯиро ёд намегирам. Чӣ фаҳмидӣ? Ҷумъахон нависонда: салом ака, патент баъд аз соли нав қимат мешава платиташ ё не? Ҳар сол қимат мешава, маълумот медодем. Худованд то соли нав зинда бошем, саломат бошем, баъдан ба шумо маълумот мерасонем. Лекин ҳар сол арзоневу қимат шидан мегирам. ӯ нависондай: ака, мо студенти Москва, агар Тоҷикистон равем, аблавал мехапа ё ки не? Не, вақте ки Тоҷикистон миёй, ай донишгоҳот як маълумотнома мегирӣ, миёй тамом. Юсуф Ҳусейнов нависондай: и ҷоҳои корие ки ту меги раҳматии бобото агар қабул накунанд, дигар касоро қабул намекунанд. Мембари Трам як ҳунар ёд бигирӣ ва барои ба кор қабулот кунанд. Ҳунар ки надорӣ, қабулот намекунанд. Бад Фирӯз Умаров нависондай: салом акам, зинда бошӣ ҳама вақт. Ман ду кӯдак дорам, шаҳодатнома надоранд, мара аблава қапам мебара. Ба воситаи ҳуҷҷате ки аз родом ба ҳамсари шумо метиҳанд, ба ҳамун воситаи ҳуҷҷат метавонӣ ки аз хизмат озод бошӣ. Карим нависондай: салом алейкум ака, рост бошад меган агар ҳози Тоҷикистон барои зангирӣ дар ҷамоат номнавис мекардиям, паспортам мепирсидиям, ба коргарони военкомат медодиям, баъди туи ай Тоҷикистон биромада наметавонистай, хизмат мебурдиям, ака жду ответ. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам ҳамхели сафсатаҳоро бовар накунед. Шуморо дигар хел мумкин мефаҳмонанд, шумо дигар хел мефаҳмед. Вақте ки любой шаҳрванд дар Тоҷикистон қарор дора, ба ҷои зисти вай повистка равон мекунанд, ё ки раиси ҷамоат ҳамун рӯйхатҳоро пешниҳод мекунад ба военкомат ки фалон шаҳрванд ба фалон адрес ба хизмат ашидагӣ, хизмат даъватш кунед. ҳамин қадар корай, ай хеле нестай ки мақсад то хизмат накунӣ, ту занг гирифта наметавонӣ, ё ки то хизмат накунӣ, ту Россия рафта наметавонӣ. Ин гапҳо ҳамаш дурӯғай. Ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.